السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند. نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. اینک در برنامه ما تماشا کنید. در جریان سفر کاری به شهر پنجکند، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده به ساحه‌های معارف، تندرستی و کشاورزی توجه بیشتر ظاهر نمود. متوجه باشید به گزارش نخستین برنامه. 21 январи соли 2025 раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ ба шаҳри панҷакент сафари корӣ анҷом дод. дар шаҳри панҷакент ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохтмони иншооти гуногун аз ҷумла қасру майдончаҳои варзишӣ, гармхонаҳо, биноҳои истиқомативу маъмурӣ, марказҳои хизматрасонӣ ҷараён дорад. зимни сафар роҳбари вилоят нахуст дар деҳаи марғедари деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бо сохтмони майдони парчами давлатӣ ва қасри варзиш шинос гардида барои бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо ба роҳбарияти шаҳр супоришҳо дода шуд. қайд гардид ки сокинони шаҳри Панҷакент дар иҷрои корҳои созандагӣ саҳми назаррас гузошта барои ободонии маҳал талош намуда истодаанд. дар ҷамоати деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ки дорои наздик 24 000 аҳолӣ аст, бо дастгирии мақомоти давлатӣ ва ташаббусу иқдомҳои ватандӯстонаи сокинону соҳибкорон бунёду ба истифода супоридани 43 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ин дам 29 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. раиси вилоят дар идомаи сафар бо рафти корҳои сохтмонӣ дар беморхонаи минтақавии деҳаи ғӯсар шинос шуд. иншооти мазкур ҷиҳати беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бунёд гардида дорои 120 кат мебошад ва дар он шӯъбаҳои таваллуд, ҷарроҳӣ, узвҳои дарунӣ ва ғайра ҷой дода мешаванд. бино аз 3 ошёна ва таххона иборат буда, пас аз мавриди истифода қарор гирифтан барои 24 000 аҳолии деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ ва ҷамоатҳои наздик хизмат мерасонад. маврид ба зикр аст ки бинои беморхонаи минтақавии деҳаи ғӯсар солҳои пеш сохта шуда, бо назардошти фаъолияти тӯлонӣ зарурат ба миён омад ки бинои нав барои кормандони ин муассисаи тандурустӣ сохта шавад. бинои нав бо фарогирии тамоми шароит бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят бунёд ва мавриди истифода қарор мегирад. дар шаҳри Панҷакент маркази тиббии шифо ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари соҳили рӯди Зарафшон воқеъ аст, бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва сармоягузории соҳибкор Абдушафеъ Ҳоҷиев таъмиру таҷдид мегардад. дар дохили он ҳамчунин нахустин маркази оши палав дар шаҳри Панҷакент бо тарҳи миллӣ бунёд хоҳад шуд. тавре ба роҳбари вилоят маълумот доданд, бинои маркази тиббӣ таҷдид шуда номи нав мегирад ва дар он барои табобату истироҳати мизоҷон шароити мусоид фароҳам оварда шуда, минбаъд чун табобатгоҳ, осоишгоҳ хизмат мекунад. дар як гӯшаи ҳудуди марказ ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмории миллӣ идома дошта, баъди анҷоми корҳо он ба гӯшаи истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил меёбад. раиси вилоят зимни шиносоӣ иброз дошт ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат имрӯзҳо ба рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда, ҳамасола даҳҳо иншооти наву замонавӣ мавриди истифода қарор мегирад. бунёду навсозии иншооти соҳа дар Панҷакент имкон фароҳам меорад ки сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии ин минтақа боз ҳам беҳтар гардад. раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода зимни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент бо сохтмони корхонаҳои саноатӣ шинос гардид. дар шаҳри Панҷакент бо мақсади таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ диққати махсус дода мешавад. тавреи аснои шиносоӣ иттилоъ дода шуд, дар деҳаи соҷинаи шаҳр аз ҷониби соҳибкор Баҳодур Насриддинов коргоҳи истеҳсоли шифер бунёд гардида истодааст. ҳадаф аз ташкили коргоҳ таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ буда, талаботи аҳолӣ ба ин маҳсулоти сохтмонӣ зиёд мебошад. раиси вилоят ба муассисони коргоҳ барои омӯзиши бозор дар оянда истеҳсол кардани тунука ва бомпӯшҳои замонавӣ тавсияҳо дод. сипас роҳбари вилоят аз коргоҳи истеҳсоли пойафзол боздид кард. коргоҳи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Зарафшонсоз бунёд гардида, бо мавриди истифода қарор гирифтани он 25 нафар соҳиби ҷойи корӣ мегардад. طبق نقشه در کارگاه مذکور در یک سال تا 60,000 جفت پایافزال استحصال خواهد شد.
дар доираи сафари корӣ ба шаҳри панҷакент раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода бо сохтмони як қатор иншооти соҳаи маориф шинос гардид. бо дастгирии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, саҳми соҳибкорону сокинони ташаббускор имрӯзҳо сохтмони чандин мактабу кӯдакистон дар ҳудуди шаҳр идома дорад. аз ҷумла дар деҳаи навободи деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони кӯдакистон ҷараён дошта, дар он то 300 нафар хурдсолон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар деҳаи боғчаи деҳоти Шинг бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 115 барои 800 нафар хонанда, дар деҳаи озодагони деҳоти Хурмӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31, дар деҳаи Чинори деҳоти Чинор бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40, дар деҳаи Косатароши деҳаи Косатарош бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 123 бунёд гардида, барои таълиму тарбияи насли наврас шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. раиси вилоят зимни шиносоӣ бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф ёдоварӣ карда, барои бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо ба масъулин супоришҳо дод. ҳамзамон дастур дода шуд ки ба таълиму тарбияи хонандагон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудан, соҳиби касбу ҳунар гардондани хонандагон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шавад. дар шаҳри Панҷакент барои зиёд намудани гармхонаҳо ва истеҳсоли маҳсулот дар онҳо тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. тавре зимни бозиди раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз гармхонаи навбунёд дар мавзеи қавулаи шаҳри Панҷакент иттилоъ дода шуд. дар гармхонаҳои ҳудуди шаҳр лимӯ, помидор, бодиринг, кабудӣ ва гул парвариш мешавад. дар гармхонаи наве ки дар масоҳати 1 гектар бунёд шудааст, технологияи навтарин истифода шуда помидору бодаринг ва қаламфури булғорӣ парвариш карда мешавад. ба таъкиди масъулин, ҳосил дар гармхонаҳои замонавӣ ва гармхонаҳои маъмулии шаҳр фаровон аст. маҳсулоти тару тоза ҳамарӯза ба бозор бароварда шуда, баробари ин барои кишти дубораи сабзавот кӯчат омода карда мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва ҷалби соҳибкорону кишоварзон, имсол низ бунёди гармхонаҳои тиҷоратӣ ва оилавӣ идома меёбад. раиси вилоят ташкили гармхонаҳои замонавиро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда, барои ҳарчи бештар ташкил намудани чунин гармхонаҳо тавсияҳо дод. сипас роҳбари вилоят рафти бунёди токи ҳавозавӣ ва татбиқи лоиҳа дар самти таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокиро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дода, дар назди масъулин ҷиҳати иҷрои лоиҳаҳо вазифагузорӣ намуд. бо мақсади сабзу хуррам намудани муҳити зист дар шаҳри Панҷакент маъракаи ниҳолчинонӣ баргузор гардид ки дар он раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ иштирок намуд. аз ҷониби ҳашарчиён дар роҳҳои деҳоти Халифа Ҳасан беш аз 400 бех ниҳолҳои ороишӣ шинонида шуд. бояд қайд намуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳои кишоварзӣ бо ниҳол тадбирҳои амалӣ меандешад. дар хоҷагии фаръии давлатии ниҳолпарварии шаҳр беш аз 57 ҳазор бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз қабили навъҳои гуногуни себ, нок, биҳӣ, шафтолию зардолу, олуболу, гелос, чормағз ва бодом, ангур парвариш карда мешавад ва беш аз 30 ҳазор бехи он 2 ва 3 сола мебошад. ҳамчунин дар хоҷагӣ беш аз 18 ҳазор бех ниҳоли сояафкану ороишии 2 ва 3 сола мавҷуд буда, онҳо барои шинонидан омода мебошанд. дар хоҷагии ёрирасони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр бошад беш аз 10 ҳазор бех ниҳолҳои шамшод, туям, маҷнунбет, навъҳои гуногуни дарахтони сӯзанбарг, гул ва павлония парвариш карда мешавад ва як қисмати он барои шинонидан омода аст. баробарияти шаҳр дастур дода шуд ки аз рӯзҳои мусоид истифода намуда, дар канори шоҳроҳ ва дигар минтақаҳо шинондани ниҳолҳои сӯзанбарг ва сояафканро тибқи маслиҳати мутахассисон ва қоидаҳои агротехникӣ вусъат бахшанд. дар идома раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент собиқадорони меҳнатро аз номи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аёдат намуд. раиси вилоят ба манзили Муҳаммаднозир Дӯстбоев ва Шириншоҳ Шафоатов омада аз ҳоли онҳо хабар гирифт. Муҳаммаднозир Дӯстбоев дар соҳаи саноат ва Шириншоҳ Шафоатов дар соҳаи мелиорасия солҳои зиёд кор карда, саҳми худро дар пешрафти хоҷагии халқ гузоштаанд. раиси вилоят зимни суҳбат бо собиқадорон иброз дошт ки ҳукумати мамлакат ба собиқадорони меҳнат мунтазам ғамхорӣ зоҳир карда, меҳнати бисёрсолаи онҳоро ҳамеша қадр менамояд. ба аёдатшудагон кӯмакҳои моддиву пулӣ расонида шуд.
дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо роҳбарону фаъолони шаҳр машварати корӣ доир намуд. Дар машварат таъкид гардид ки Панҷакент аз шаҳрҳои калони вилоятӣ маҳсуб ёфта дар солҳои соҳибистиқлолӣ боз ҳам ободу зебо гардид. бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат саноатчиону кишоварзони шаҳр софдилона меҳнат намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда мегузоранд. зимни таҳлили вазъи соҳаҳо роҳбари вилоят ба роҳбарияти шаҳр супориш дод ки ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паём ба маҷлиси олӣ аз ҷаласаи васеъи ҳукумати мамлакат баён гардиданд чораҷӯӣ карда шавад. барои риояи ҳатмии структураи кишти зироатҳо марҳила ба марҳила зиёд намудани кишти картошка ва шолӣ, сари вақт гузарондани шудгори заминҳо, истифодаи тухмиҳои наву серҳосил, бунёди боғу тогзор аз ҳисоби заминҳои талу теппаҳо, обёрии заминҳои бекорхобида, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, таъмини рушди соҳаи саноат, ташкили ҷойҳои нави корӣ, вусъатбахшии корҳои ободониву созандагӣ ба масъулин супоришҳо дода шуд. Шаҳбоз Қурбонов, Ҷаҳонгир Толибе, махсус барои барномаи иттилоотии Пайғом. ба муносибати рӯзи кормандони гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ҷамъомади идона баргузор гардид. ба муносибати 33-мин солгарди таъсисёбии мақомоти гумрук дар идораи ин мақомот бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъомад доир гардид. нахуст роҳбарияти шаҳр кормандони раёсати минтақавии гумруки вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакентро бо иди касбиашон муборакбод гуфта, ҳамзамон аз фаъолият ва саҳмгузории онҳо ҳарф зад. зикр гардид ки саҳми кормандони мақомоти гумрук дар танзими воридоту содироти молу ашё, пешгирии қочоқи онҳо, рушди иқтисодиёти миллӣ ва ғанӣ гардонидани буҷа калон аст. ҳамзамон аз фаъолияти кормандони мақомоти гумрук дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шоиста баҳогузорӣ карда шуд. изҳори умедворӣ карда шуд ки минбаъд низ кормандони мақомоти гумрук бо такмили низоми маъмурикунонии гумрукӣ, тавсеяи рақамикунонии фаъолияти он, бар зиёд иҷро намудани нақшаи пардохтҳои гумрукӣ дар рушди иқтисод ва ғанӣ гардонидани буҷети кишвар саҳми бештар мегузоранд. ёдовар шуд ки мақомоти гумрукии Тоҷикистон дар шароити ниҳоят мураккаби вазъи сиёсӣ соли 1992 бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфтааст. рисолати хадамоти гумрукии кишвар ҳамчун мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба мубориза бар зидди қонуншиканиҳои гумрукӣ ва қочоқи молу маҳсулот, ҷилавгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, яроқи оташфишон, аслиҳа, ҳифзи сарватҳои моддиву фарҳангии халқамон ва назорат аз болои содироти молҳои муҳими дорои аҳамияти стратегӣ нигаронида шудааст. дар интиҳо ба кормандони гумрук аз ҷониби раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сипоснома ва тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шоҳусайн Солеҳов. идомаи барнома. дар ҷамоати деҳоти Саразм сохтмони майдончаи варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷараёни корҳои сохтмону васлӣ шинос гардид. яке аз қисмҳои муҳимтарин ва ҷудонашавандаи тарзи ҳаёти солим, махсусан дар давраи мактабӣ, машғулиятҳои пайвастаи тарбияи ҷисмонӣ ва обу тоби бадан ба ҳисоб меравад. беҳуда нест ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронияшон ба мардуми Тоҷикистон, хусусан ба наврасону ҷавонон тарзи ҳаёти солимро талқин менамоянд. бо дастгирии мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва иқдому самгузории сокинони шаҳраки Саразми ҷамоати деҳоти Саразм дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ки дар он 1153 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуданд, варзишгоҳ барои бозии футболи хурд бунёд карда мешавад.
ба раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни бозӣ аз муассисаи таълимӣ гуфта шуд ки варзишгоҳи бунёдшаванда барои бозии футбол пешбинӣ шуда, ҳоло стунпояҳо насб карда, корҳо барои панҷарабандии атрофи он ва густрудани фарши сунъӣ идома дорад. муассиса ҳамчунин дорои толори замонавии варзиш буда, дарсҳои тарбиявӣ, ҷисмонӣ ва мусобиқаҳои варзишии хонандагон дар он баргузор мешавад. дар маҷмӯъ соли гузашта дар шаҳр 5 иншооти варзишӣ мавриди истифода қарор гирифта, соли равон бунёди боз 15 толору майдончаи варзишӣ пешбинӣ шудааст. имрӯзҳо ҳамагон талош ба он меварзем ки бо дастовезҳои арзандаи меҳнатӣ, ободкориву созандагӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамон Тоҷикистонро сазовор истиқбол гирем. дар корхонаи муштараки Зарафшон натиҷаҳои истеҳсолиро дар соли 2024 ҷамъбаст намуда, ба ғолибони озмунҳо, роҳбарону мутахассисони пешқадам мукофоту ҷоизаҳо тақдим гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо таваҷҷӯҳ намоед. дар корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин Зарафшон бо ширкати намояндагони вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ шаҳри Панҷакен, маъмурияти корхона, кумитаи иттифоқи касаба, роҳбарону мутахассисони коргоҳу зершӯъбаҳои ин корхонаи муқтадири саноатӣ маҷлиси бошукӯҳ вобаста ба ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолият дар соли 2024 ва нақшаи вазифаҳо барои соли 2025 баргузор гардид. ضمن آن جنبست نتیجه های فعالیت صحوی کارخانه در سال 2024 با تحلیل عمیق بررسی گردیده، همچون رمز احترام در یک فضای پرفرح و خاطرمان به غالبان آزمون‌های تکنیکی، متخصصان و کارگران پیشقدم، راهبران تشبسکار، کارگاه و زیرشعبه‌ها برای دستاوردهای نظررس استحصالی، تامین تکنیکی بخطری و نقشه های کاری، سپاسنامه، جایزه و مکافات‌ها مورد قدرشناسی قرار داده شدند. اشتراکچان مجلس را نخست رئیس شورای کارپرست زیجین لیاو تیانشین از طریق مجازی آنلاین با جنبست سال 2024 و کارمندان و غالبان را برای سزاوار شدن با جایزه مکافات‌ها تبریک و شادباش گفت. معاون یکم وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نوی جمهوری تاجیکستان قربانزاده عیساجان، معاون اولی رئیس شهر پنجکین محمد صادق سفرزاده ضمن سخنرانی‌های خویش بار دیگر با فعالیت این کارخانه مقتدر صنعتی در سال 2024 بهای سزاوار داده، همزمان تاکید نمودند که باید در پرتو دستور سپارش‌ها نشاندادهای پیام نوبتی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت تطبیق هدف چهارم ملی صنعت کنانی با سرعت کشور، اعلان گردیدن سالهای 2025-2030 سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیا باید تدبیرهای ضروری اندیشیده شود. دیرکتور گنرالی کارخانه مشترک زرافشان وین یافین ضمن سخنرانی خویش فعالیت این کارخانه را دوام سال 2024 تحلیل و بررسی نموده، از نتیجه های ثمره بخش آن به حاضرین با تحلیل عمیق معلوماتی مفصل داد و همزمان اصرار داشت که در سال 2025 فعالیت کارخانه مشترک زرافشان باز هم گسترده خواهد شد. در مجلس جنبست سال 2024 مراسم جایزه سپاری با پیشقدمان استحصالات، غالبان آزمون‌ها و آنهایی که واقعا هم فعالیت پرثمر داشتند برگزار گردید. معاون دیرکتور گنرالی کارخانه گاو جینوین به حاضرین قرار ماموریت کارخانه را در این باره قرائت کرد. همینطور در یک فضای تنتنوی به 60 نفر غالبان آزمون‌های تکنیکی، 50 نفر کارگران
пешқадам, 20 нафар фаъолони бехатарӣ, муҳити зист, 19 нафар ҳамчун беҳтарин роҳбар, 6 коргоҳу зершӯъбаҳо, сипоснома, ҷоизаҳо ва мукофотҳои пулӣ тақдим гардид. мавриди зикр аст ки дар ин ҷамомади бошукӯҳ барномаи фарҳангию мусиқӣ хоса ҳунарнамоии тарбиятгирандагони кӯдакистони шаҳраки соғдиён ба иштирокчиёни ин ҷамомади бошукӯҳ тарабу шодмонӣ иҳдо кард. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Хайём Ҷураев. бинандагони гиромӣ, чуноне қаблан хабар дода будем, парвози ҳавопаймоҳои мусофиркашонӣ байни шаҳрҳои Душанбе, Панҷакент, Душанбе аз нав ба роҳ монда шуд. имрӯз аввалин ҳавопаймо ба фурудгоҳи шаҳри Панҷакент фуруд омад. парвози нахустини ҳавопаймо дар хатсайри Душанбе Панҷакент баъди 10 рӯзи эълон анҷом ёфт. қаблан ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр иттилоъ дода буд ки парвози аввалини ҳавопаймо дар хатсайри Душанбе Панҷакент 14 январ соати 9 анҷом меёбад. аммо бо сабаби вазъи обу ҳаво парвоз ба рӯзи 16 январ ва аз 16 январ ба рӯзи дигар мавқуф гузошта шуд. санаи 24 январ ҳавопаймои Ан-28 бо 17 мусофир ва бор бо вазни умумии 1750 килограмм ба фурудгоҳи шаҳри Панҷакент фуруд омад. меҳмононро панҷакентиён таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ бо кардаи сурнай истиқбол карданд. ҳавонаварди дуюми ҳавопаймои Ан-28 бошад. мо бисёр шод ҳастем ки пешвои миллат муҳтарам Вали Раҳмон парвозҳои доимӣ дубора барқарор гардид. ҳозир сафари мо аз Душанбе ба шаҳри Панҷакент ҳозир шудем ки 35-38 дақиқа парвоз идома дорад. ин асосаш тинҷию оромии ватани азизам. мо аз тамоми мардуми диёр ба пешвои маъзуми кишвар изҳор миннатдорӣ мекунем ки мана имрӯз хатсайри Душанбе Панҷакент Душанбе барқарор шуд. хушомадан нури дида. арзиши чиптаи хатсайри Душанбе Панҷакент 400 сомонӣ гуфта мешавад. ман Шириншоҳ Нуруллоев ҳастам. воқеан имрӯз барои мардуми сарбаланди шаҳру деҳоти Панҷакент боиси ифтихор ва сарфаровардист ки нахустин хатсайри ҳавоии Душанбеи Панҷакент ташкил ва мавзӯъ кард ки хушбахтона имрӯз аввалин парвоз буд ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст ки хатсайри Душанбе Панҷакент пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон ки ба шаҳри бостони мо зиёд меоянд хело ҳам мусоидтар аст. воқеан соҳибкорон дигар шахсҳо метавонанд ки озод дар 40 дақиқа ба шаҳри Душанбе шаҳри нозарин ки пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол аст раванд. вақти парвоз аз Душанбе ба Панҷакент соати 9 саҳар ва аз Панҷакент ба Душанбе соати 10:30 саҳар маълум шуда буд. гуфта мешавад ки парвоз 40-45 дақиқаро дар бар мегирад. ба гуфтаи ширкати Тоҷик Эйр парвози хатсайри Душанбе Панҷакент ҳафтаи 3 маротиба рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе анҷом хоҳад шуд. мутобиқи лоиҳаи ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф вобаста ба мавзӯи тақвияти ҳамкориҳо дар самти пешгирии ифротгароӣ чорабинии маърифатӣ доир гардид. дар тарабхонаи дӯстӣ ҷанбаси лоиҳаи ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф дар мавзӯи тақвияти ҳамкориҳо дар самти пешгирии ифротгароӣ дар шаҳри Панҷакент ҷамъомад баргузор гардид ки дар рафти он гурӯҳҳое ки дар оғози лоиҳа фаъолзанон аз ҳисоби ҷамоатҳои деҳоти ҳадафӣ яъне Саразм, Ёрӣ ва ба номи Лоиқ Шералӣ, намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, инчунин собиқадарони меҳнат ва намояндагони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент иштирок доштанд. ҷамъомадро роҳбари ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф Малика Додоева ҳусни ифтитоҳ бахшида дар бораи
мақсади лоиҳа ва тартиби ба амал қарор додани талаботҳои бандҳои лоиҳаи мазкур гузориш дод. баъдан дар ҷамомат роҳбарони гурӯҳҳо аз ҷамоатҳои деҳоти ёрӣ маҳкамаҳои рӯзиева ва дар ҷамоати деҳотӣ ба номи лоиқ шералӣ гулноза алибекова аз рафти фаъолияти гурӯҳҳояшон гузориш доданд. таъкид гардид ки дар вохӯриҳои гурӯҳҳо дар ҷойҳо асосан масъалаҳои шомил шудан ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб, ҷудошавии оилаҳои ҷавон, рафти иҷроиси қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо ва таълиму тарбияи кӯдак суханронӣ намуданд ки ин барои пешгирии қонуншиканиҳо дар ин раванд мусоидат менамояд. дар навбати худ намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукумати давлатии шаҳр Парвиз Амонзода, Шириншоҳ Нуруллоев баромад намуда ба роҳбарияти ташкилот барои баргузории чунин лоиҳаҳо миннатдорӣ намуданд. дар охир иштирокчиён фикру андешаҳои худро иброз намуда пешниҳод намуданд ки дар ин самт ҳамарӯза новобаста аз лоиҳа бояд корбарӣ намуд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳусайн Солиев. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ хушу бо фароғатро хоҳонем.